این انشاءات بلندآشانه استقامتی که طبق لایحه از 3 بینای 15 17 و 18 آشانه عبارت میباشد در یکی از مکانهای زیبای ناحیه فردوسی شهر دوشنبه جایگیر است. کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور از طرف متخصصان و کارمندان جمعیت دارای مسئولیتش محدود جاوید ماه مارس سال 2021 آغاز گردیده بود و حالا باشد طبق نقشه جریان دارد. عین زمان در آشانه 11 بینا کارهای بتونریزی با جلب تکنیک‌های صحوی جریان دارد. бунёди биноҳои баландошонаи хуштарҳу замонавии истиқоматӣ агар аз як тараф дар зебогии пойтахт мусоидат намоянд, аз дигар ҷониб дар таъмини сокинон бо ҷойҳои корӣ муваққатӣ ва доимӣ нақш мегузоранд. ҳоло дар рафти сохтмони мазкур 60 нафар сокинони маҳаллӣ ҷалб гардиданд, ки онҳо бо сару либоси корӣ ва дигар шароити зарурӣ таъмин мебошанд. мутобиқи нақша ошонаҳои як ва дуюми бинои баландошонаи истиқоматӣ ҳамчун марказҳои савдову хизматрасонӣ пешбинӣ гардида, таҳхонаи он бошад таваққуфгоҳ барои гузоштани воситаҳои нақлиёт муайян гардидааст. ҳангоми сохтмон ба сифати он таваҷҷӯҳи махсус равона гардида маҳсулоти баландсифат истифода мегардад. мутобиқи маълумот, арматура аз хориҷи кишвар ва семент бошад аз корхонаҳои истеҳсоли ватанӣ дастрас карда мешаванд, ки дар устувории бино мусоидат менамоянд. бино ҳамзамон дорои 3 лифт аз ҷумла як лифти борбардор хоҳад буд. пас аз анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ дар назди бино майдончаи бозии кӯдакон ва истироҳати калонсолон сохта мешавад, ки талаботи замон мебошад.